салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷи хубе созе бародаронум гап неста одамое ки канали моро дастгирӣ мекунед подписатсия мекунед ва комментариҳои беҳтарин менависед бародаронум имрӯз омадем аэропорти Домодедово ва рейси Қаршӣ яъне ки Ӯзбекистон парвоз мекуна регистратсияш сар шидагиай хеле ки бисёр овозҳо шуда буд ки раҳо маҳкам мешавад вале карантин шидагиай не ки дар рейсҳо ҳозирашда ягон грамм зарарша нарасонда ва рейсҳо 100% парвоз кардастиян рейсҳои Ӯзбекистон мешавад баъзеҳош ки отменид мешавад ина Қаршира пагангина рейсаш уже отменид шидагиай ва шумо вақте ки билета мегиред ай любой авиакасса вақте ки рейстон отменид шид метавонед ки фоиза билетотона возврат кунед гузаштастиян иншаллоҳ дар иҷа багажошона меспоранд ва баъди багажошона споранд пасадишни метаншон мераванд айдим этаж зал ажидани медироянд ва самолёта ждат мекунанд ва ин самолёти Air ки сари килош 300 рубли мегирад ва ҳар самолёт функсияи худша дорад мақсад баъзе самолётҳое ҳастанд ки сари багаж мегирад 1 кило ҳам ки зиёд шид сари багаж ҳисоб мешавад то 20-23 килои дигара барои он расчётотонам бигиред ва душанбе ҳам дастрошнида чӣ хеле ки медонед ва ҳар як видео монда мегем ки дастрошнида қиматтара ай 26000 то 34700 ҳам билетоша мехаранд ва моҳи июлша бисёриётон мепурсиде моҳи июлш дар фурӯш буромадагӣ ай 21500 22000 ҳамин нархҳоай зарани гирифтанатон хубтара қай сомон эра если чо агар ягон гапам ки шава билетотон возврат мешава хеле ки диден тенҷай проверкам дар бораи указ камтар то ҷое ки фаҳмодан мон то 3 сентябра продлит карданд проверкам нестай то 3 числора депортатсия намезананд запрет намекунанд ва одамое ки ҳатто документ надоштанд метавонанд ки заявление бинависанд документ кунанд ва бо то мехрем иншаллоҳ ки ҳамиҷодаем бошед бародаронум ини яко регистратсия гузаштагиянд ва ҳози багажошона спорданд ҳози зал ажидане медироянд тамошния мегузаранд салом алейкум ака алейкум ассалом билета чанқа хариди ака билета 6000 ака ай ки ҷо ака ай он под Москва ай под Москва я о под Москва омади 100% бе ягон 100% бе ягон чик-пик ҳамаш 100% қой дуби гузаштем бра гап нест ака бачаҳои ёвон бачаҳои Тоҷикистон бачаҳои ҳама респект гап нест ака подписчикора чӣ гуфтанӣ подписчикоти гуфтагӣ ҳамон вақт ба пеш лайк шарта қити шарта боши ака 100% ай бра аэропорт беташвиш билетошона бихаранд саломат бошед багажи зиёдӣ доштиям ака не ба багаж зиёдӣ набуд 100% ака не қай барои чӣ буда чӣ ношки сумка камда барои авай далши меравад хай иншаллоҳ медрои тамошния мегузарӣ бо уҷада беташвиш рои сафед шумода акаҷонум гап неста салом алейкум ака салом алейкум бародару алахо нашид аэропорт тенҷӣ ягон карантин ягон чӣ нест билета 4 рӯз монада 8 гирифтем ина дар духташ гузаштем баъд тенҷӣ иншоллоҳ насиб бошад регистратсия гузаштем зали ждани мерем беташвиш акаҷон подписчикора чӣ бошед подписчико доим лайк абуҷихед подписа кунед ҳамин бародара дастгирӣ кунед айдусун ҳамин ҷихидани зангула меяд тамом ҳеҷ чиз сум намерава шумода алоху машин дар амони худо бародаро ба дили чӣ пур кунед биед роҳи сафед шумода акаҷонум гап нест бошед